ассалому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшо Исоев. Инак боз як қиссаи наву ҷолибро пешкашатон мегардонем. қиссаро то охир гӯш кунед ва обуна шудан лайк гузоштанро фаромӯш насозед. меҳнатҳои мо барои шумост. салом, ман шаҳрванди Тоҷикистон, исмам Ғайрат. сабаби қаламу коғаз ба даст гирифтанам як масъалаи бисёр ҳам нозук аст. дар Русия бо Таня номро рӯсдухтаре шинос шудам. падари Таня бизнесмени калон буда фабрикаи шахсӣ доштааст. дар тамоми гӯшаҳои шаҳр хонаву қасрҳои боҳашамат доштанашро шунида домони ин бойдухтарро маҳкам доштам. ҳар рӯз гулдаста харида ба ӯ тақдим мекардам ва ба гӯшаш қиссаи ширини муҳаббатамро месурудам. хулоса коре кардам, ки дили духтар ба доми ишқам афтод. Таня ошиқи зори ман гашта буду, ман ошиқи пулу моли падараш. маҳбубаам ҳамеша дар рӯзҳои тангдастӣ маро ба қавли худи рӯзҳо нирӯчат мекард. муносибатҳои моро ҷиддӣ пиндошта, вай маро ба хонаашон таклиф намуд ва бо падару модараш шинос кард. волидонаш маро хуш қабул карданд. падараш ваъда дод, ки агар дар Русия монда Таняро ба занӣ бигирам, тамоми сарваташро ба ман мерос мегузорад. ҳайрон будам, ки чӣ кор кунам. агар шарти падарарӯсамро бипазирам, дигар ба ватан баргашта наметавонистам. қабул накунам дар мулки бегона аз бекорию бепулӣ азоби саг насибам мегашт. дар дилам байни меҳри падару модару хоҳару бародар ва имкони соҳиби пули калону зиндагии шоҳона гаштан муборизаи шадид мерафт. як рӯз Таня ба наздам омада ангуштарини қиматбаҳоеро ба дастам дод ва гуфт, ки бегоҳ ба хонаашон рафта онро аз номи худам ба ӯ тӯҳфа намоям, то падару модараш дилпур гашта аз пайи тӯй шаванд. майлаш гуфта ангуштаринро ба киссаам задаму ваъда додам, ки шом меҳмонашон мегардам. Таня дилпур гашта бо таби болида ба хонаашон рафт. нисфи рӯзӣ ангуштаринро дар мағозаи назди бозори Садавот фурӯхтаму билет харида ба ватан парвоз кардам. медонед барои чӣ? Таняро кидат кардам, барои он ки ӯ аз як дасташ маҳрум буд. ҳарчанд фикр кардам ҳаётамро бо духтари якдаста тасаввур карда натавонистам. танҳо бо ҳамин сабаб аз баҳри ишқи ин бойдухтар гузаштам ва номардона ӯро фиреб карда фирор намудам. ба омадан омадам, вале виҷдонам маро азоб дода истодааст. аз он як духтари маъюбро фиреб кардам, худамро бисёр одами паст эҳсос намуда хуни ҷигар мешавам. худам ба худам нафрат дорам. пули ангуштаринро ба сағирахона хайр кардам, то азоби виҷдонам камтар шавад. аммо ҳамоно рӯҳан ранҷ кашида истодаам. намедонам хатои кардаамро чӣ гуна ислоҳ намоям. баъзан фикр мекунам, ки ба Русия баргашта ба назди Таня равам ва ягон баҳонаи боварибахш пеш оварда барои беогоҳӣ ӯро тарк намуданам узр пурсида аз пайи тӯй шавам. вале худоё, дар миёни дуроҳаи тақдир монда чӣ кор карданамро намедонам. шунавандагони шабакаи қадамшо Исоев, илтимос, ба маслиҳатҳои судмандатон ба ман роҳи дурустро нишон диҳед. ғайратшои панҷӣ. инак қиссаи мо ба охир расид. дӯстони азиз, агар хоҳед ки чунин қиссаҳо яъне пешкашатон гардад, ба шабакаи қадамшо Исоев, ки ном дорад қиссаҳои зиндагӣ, обуна шавед.